салом мухлисони барселона ва канали барса тж. Роберт Левандовски изҳор дошт ки ҳанӯз худро қодир ба рақобатҳои бузург ҳис мекунад ва агенти ӯ ҳам таъкид кардааст ки поляк ҳеҷ нақшаи рафтан ба Арабистони Саудиро надорад. Бо вуҷуди ин имрӯзҳо овозаҳо зиёд паҳн шуданд ки гӯё Роберт аз Барселона меравад. Ҳарчанд Левандовски то ҳол яке аз ситораҳои асосии даста ва ҳамлагари асосӣ аст. Пас чаро чунин овозаҳо ҳастанд? Аввал аз ҳама сабаб дар муносибати бозингарон аст. Ба навиштаи расонаҳо аксарияти бозингарони Барса дар дохили даста тарафдори Ферран Торрес ҳастанд, ки дар ҳолати хуб қарор дорад ва бовар доранд ки маҳз испанӣ бояд ҳамлагари асосии даста бошад. Бозингарони Барса ҳатто агар ба овозаҳо бовар кунем Ламин Ямал ҳам фикр доранд ки Ферран барои нилнориҳо беҳтар мувофиқ аст. Торрес дар фишор бештар фаъол аст, ҳаракатноктар буда бештар барои даста бозӣ мекунад. Ғайр аз ин бозингари универсалӣ ҳисобида мешавад. Бозингарони каталонӣ ба ҳама роҳ мекӯшанд ки ба Ханси Флик таъсир расонанд то ӯ Торресро дар ҳайати асосӣ гузорад. Флик аллакай ба Левандовски фаҳмондааст ки дар ин мавсим ӯ бештар дар захира менишинад, то зиёд хаста нашавад ва осеб набинад. Аз ҳамаи сабаб гарчанде ки агенти ӯ ин кор мекунад, эҳтимоли трансфери Роберт имкон дорад. Левандовски дар курсӣ нишастанро қабул намекунад ва ҳамин вазъ метавонад ӯро маҷбур созад ки клубро тарк кунад. Ҷолиб он аст ки Ламин Ямал ҳам дар ин баҳс номаш мебарояд. Аз як тараф ӯ бо Левандовски муносибати хуб дорад, аз тарафи дигар маҳз ӯро яке аз ҷонибдорони асосии Ферран Торрес меноманд. Барои Ямал бо Торрес бозӣ кардан осонтар аст, зеро Ферран пайваста ҳаракат мекунад, ба марказ меравад, муҳофизонро кашида мебарорад ва барои Ямал ҷое пайдо мешавад ки ба пушти муҳофизон барояд ва гол занад ё ассист диҳад. Агар Ямал ният дошта бошад ки лидери нави Барселона шавад, табиист ки мехоҳад ҳарчи равшантар худнамоӣ кунад. Ёдовар мешавем ки Барселона бозии навбатии худро 23 август дар сафар бо Леванте доир мекунад. Ман пирӯзии Барселонаро бо тафовути 2 гол пешгӯӣ мекунам. Шумо низ пешгӯии худро бо 1-1 анҷом дода, бо истифода аз калимаи сеҳрноки TG Барса то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. Маълумотҳои лозима дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Барселона то ҳол чанд бозингарашро сабт накардааст, то он ки мавсим оғоз ёфтааст. Аз ҳамин сабаб клуб маҷбур аст ки ба фурӯш рӯ орад. Ба навиштаи Марка нилнориҳо омодаанд Марк Касадоро бифурӯшанд, агар барои ӯ тақрибан 30 миллион евро пешниҳод шавад. Худи Касадо мехоҳад дар Барса бимонад ва барои ҷояш мубориза барад, аммо роҳбарият бовар доранд ки маркази даста аллакай пур аст ва бе ӯ ҳам мушкилӣ нахоҳад буд. Ба Касадо Вестхэм ва Вулверхемптон таваҷҷӯҳ доранд ва интизор меравад ки ба зудӣ бо каталониҳо тамос мегиранд. Бадбахтии Марк дар он аст ки соли гузашта осеби ҷиддии зону гирифт ва агар он намебуд, метавонист бозингари асосӣ боқӣ монад. Ҳоло бошад барои ӯ оқилона аст ки пешниҳод аз Англияро баррасӣ кунад, чунки онҷо ба ӯ вақти бозии доимӣ ваъда медиҳанд. Дар ҳамин ҳол овозаҳо дар бораи харидҳои нав ҳам паҳн мешаванд. Бо вуҷуди мушкилоти молиявӣ Барса Маркус Решфордро ба иҷора гирифт, аммо дар клуб фикр мекунанд ки беҳтар аст Дизере Дуэ аз ПСЖ-ро ба даст оранд. Дар Барса итминон доранд ки дуэти Дуэ ва Ямал дар канорҳо ҳама дастаҳоро шикаст медиҳад ва пояи баргаштани клуб ба авҷи футболи аврупоӣ мешавад. Дуэ дар ПСЖ дар оғоз мушкил дошт, вале баъдан чунон хуб бозӣ кард ки ҳама дар бораи ӯ ҳарф мезананд. Техникаи олӣ, назорати тӯб дар фазои танг, оғози тези ҳаракат ва финтҳои ғайриоддӣ ҳамааш ба Ямал монандӣ дорад. Дуэ мисли Ямал аз ҳеҷ чиз намеҳаросад ва ҳатто дар бозиҳои калон масъулиятро ба дӯш мегирад. Чӣ ҷолиб ки ҳардуи онҳо кумирҳои якхела доранд, Неймар ва Лионел Месси. Ҳарду аз онҳо илҳом гирифтаанд. Инчунин мегӯянд ки Ямал ба Леброн низ шавқ дорад. Дуэ бошад табиатан фристайлер аст. Дар дастае ки Дембеле, Кварацхелия ва дигарон ҳастанд, ӯ дар финтҳо яке аз беҳтаринҳост. Ба ҷои бозингари нозук, ӯ варзишгари воқеӣ ва пурқувват аст. Тасаввур кунед ки чунин бозингар дар канори чап бошаду Ямал дар канори рост. Барои ҳардуяшон се муҳофизатгарӣ гузориям осон намешавад. Ба ҳамаи ин илова, Жоан Лапорта ошкоро ҳавасмандии худро ба Хулиан Алварес нишон медиҳад. Ба гуфтаи Эн Насионал, аргентинӣ хариди стратегӣ ҳисобида мешавад ва интиқоли ӯ барои соли оянда нақша гирифта шудааст. Алварес бозингари хатарнок, пурмеҳнат ва зеҳни баланди футболӣ ва хислати ҷангҷӯёна дорад. Тасаввур кунед триои Дуэ, Алварес, Ямал дар Барса бозӣ кунад. Ин воқеан метавонад дастаи орзуҳоро созад. Ба ҳамин тамом дӯстон, то боздид.